одами современный гуфта кира мегӯянд одами замонавӣ. пулдору замония. Ки пулдора замонавия. Шумо оли дар замонавӣ хуш меша ё не пулдор ҳастед? Мешидам. либосҳои хуб мепӯшад, онон одами современи мегӯянд. Бисёр ман қишлоқ омадам. Ман либосом соз нест. Ман современи нестам, а? Не современи. ҳозир баръаксаша гуфт. ҳозир либосои шумо созанд? По фикри худам, бале. Яъне шумо одами замонавӣ ҳастед, современӣ. Да. Ман чӣ? Шуморо. Чӣ хел фаҳмидед? Но просто так смотрится нормально. ҳозир ҳар касеро биёрем либосу дуруст пӯшонем, аз ин маълум мешавад ки ӯ одами замонавӣ мешавад, дуруст? бояд миллати тоҷики химон либос не парида мехоҳад. бояд либосҳои миллӣ яъне атлас чакан инҳоро аз либосҳои бегона пӯшиданда. яъне ки инҳоро муаррифӣ кардан хубтар аз современи кардан онҳоро пӯшанд хубтар нест? бахда чӣ бояд тоқӣ напӯшидӣ, ҷома напӯшидӣ? духтарора маҷбур мекунӣ пӯшанд? духтаро аки маҷбур намекунам. Аз худат сар кун охи. Тоқӣ пӯш, бо чӣ буд? Милли чапон пӯш. Не знаю, я ж сама себя не могу оценить. Можно ли оценить? Ҳамин шумо замонавӣ ҳастед? Ман? Не, хина замонавӣ Сарои чӣ не BMW хати 2002 BMW 2002 ёхи. ай BMW я BMW да. Шумо BMW доред замонавӣ ҳисоб намешавад? Барои чӣ? Солиш кунай. Бо солаш кунай гуфта намешӯед ҳаст. замона дигар шуду мо ҳам дигар шудем. нафари дигар мегӯяд на, замона ҳамон асту мо дигар шудем ва бубинем фикрҳо гуногун аст. то кай мо мардумро аз рӯи либос баҳо медиҳем? либос одамро замонавӣ нишон намедиҳад ва ё калимае ки современӣ байни мо машҳур шудааст. як дӯстам ба ман гуфт, як ҷо меҳмонӣ мерафтам, аз ман пурсид ки оилаат современӣ аст? гуфтам бале. вақте меҳмонӣ рафтем хонашон, чун оилаи ман маҳкам буд, гуфт ту гуфтӣ оилаат замонавӣ аст? ин чӣ хел? андозаи ақлаш чӣ гуна буданашро муайян кардам. хостам бигӯям, агар современӣ будан, замонавӣ будан дар либос бошад, пас маймун чемпион аст. маймуне ки ҳеҷ либос надорад, ӯ современитарин аст. мо имрӯз кӯчаҳои шаҳр баромадем. аз мардум пурсон шудем. замонавӣ гуфта, современӣ гуфта киро мегӯяд? Одаме ки нормальный, либоси соз мепӯшад. Одаме ки аз ҳамаи ҷиҳата соз аст. ҳозир либосои шумо созанд? По фикри худам, бале. Яъне шумо одами замонавӣ ҳастед, современӣ. Да. Ман чӣ? Шуморо. Чӣ хел фаҳмидед? Но просто так смотрится нормально. ҳозир ҳар касеро биёрем либосу дуруст пӯшонем, аз ин маълум мешавад ки ӯ одами замонавӣ мешавад, дуруст? Может быть, да. аллакай дудила шудед. Может быть ин Может быть. яъне аз ин маълум мешавад ҳар дуи мо современи одам, одами замонавӣ, дуруст? ягон одам аз либос аз чиш фарқ чӣ мекунам? баҳо метавонӣ ки хел нест одами замонавӣ, одами бо саводу бо чия. замонавӣ чӣ хел фаҳмидед замонавӣ? аз чӣ фаҳмидед? аз либос фаҳмида намешавад. ҳозир нигоҳ кардед замонавӣ гуфтед ки шумо замонавӣ гуфтед. одами замонавӣ гуфта амин не чима не? одами замонавӣ гуфта ҳамон замона ҳозир асри 21 ҳамон барои ҳамин баробари замона раҳ мерафтиги одами замонавӣ. одами замонавӣ ё современӣ киро мегӯянд? гуфтаи як донишманд дар зеҳнам омад ки касе дар кадом давраи зиндагӣ кунаву аз ҳамун сиёсати ҳамун давра, аз додигирифти ҳамун давра, пешравиву илми ҳамун замон агар хабар надошта бошад, вай аблаҳ аст. ман мегӯям ки касе дар кадом давраи зиндагӣ мекунад, вале огаҳӣ пайдо накунад ки вай дар кадом аср зиндагӣ дорад, асри имрӯза чӣ талабот дорад, чӣ гуна бояд дар ин хел аср
инсон бо кадом тариқ бояд зиндагӣ кунад, агар ҳамира надошта бошад, вай аблаҳ аст. одами замонавӣ ҳамун одаме ки аз замони худаш, аз ҳамун даври худаш ба пуррагӣ огаҳӣ дошта бошад. ира одами замонавӣ меган. агар ба шарте ки имрӯз мардуми мо замонавӣ гуфта мақсад чӣ бигем, дар ҳамин либоспӯшӣ бибинанд, ягон либосҳое ки ҳозир баромадааст, мебинӣ мисол бисёр одам ғамгин мешавад. алалхусус дар тоҷики мо чӣ духтарои мо, чӣ бачаҳои мо тамоман тарзи либоспӯширо гум карданд. бигем ки либосҳои бегона мегем ки дарбар кардагияну худошона одами замонавӣ меган, ана инҳоро мисол мо бояд бигем ки не, то одами замонавӣ нестӣ. бин то ақли хута, то фаросати хута, то давр асли хута гум кардагӣ. зеро ки мо ба ягон либоси ҳамун бегонаҳое ки мепӯшанд, ки тамоми бигем вуҷуди инҳоро намоён мекунаву урёншон кардагӣ аст, мо ба инҳо ҳеҷ ниёзе надорем. либосҳои мо чӣ либосҳои зебое ҳастанд ки ҳам ба динмон, ҳам ба миллатмон бовар кун ҷавобгӯ ҳаст. барои агар замонавиро ино дар ҳамин бинанд, ё замонавиро дар ҳамин бинанд ки шаби дароз мисол дар ҳамин ҷоҳои дилхушӣ рафта, мақсад тамоми намуди маводҳоро истифода бурдаву роҳат кунанд, биган мо дар ҳамин хел замонаем бояд мутобиқи ҳамин замона бошем, дар инам ё хатои бисёр калон кардагия. барои ҳамин ман замонавӣ ҳамун касеро медонам ки ба мутобиқи ҳамун замон, яъне аз илми ҳамун замон, аз мисол бигем рафти ҳамун замон, сиёсати ҳамун замон огаҳӣ дораву бо ҳамун мисол чӣ кор мекунад, ҳаёти худша мутобиқ мекунад. худо нигаҳбонтон. одами савривени, одами замонавӣ, яъне ки одаме ки дар шаҳр бисёртар мегардад, оро одами савримени, мақсад либосҳои хуб мепӯшад, онон одами савримени мегӯянд. ҳозир аз ин маълум мешавад ки шумо одами замонавӣ дар шаҳр ҳастед, либосҳои хуб дуруст? бале бале дуруст. шумо одами замонавӣ? як ба гуфти шумо хел. ман қишлоқ омадам, масалан. Не, мисол ман қишлоқ омадам, ман либосом соз нест, ман савримени нестам. Не, савримени. ҳозир баръаксаша гуфт. ман нафаҳмидам, ман савримениам ё кадомум аз ҳардумо? ҳардумон хел. хело хуб фарқ дорем ҳардумо. ҳозир гӯем ки мақсад гӯё шумо омадаед аз ягон ҷо. Не хами ҳозир. ҳозир ҳардумонам хел либосҳои хуб ку. либоси хуб дорем тамом. аз ахлоқи инсонам вобастагӣ дорад. аз ахлоқам вобастагӣ дорад. бояд миллати тоҷики химон либос не парида не бояд либосҳои миллӣ, яъне атлас, чакан, инҳоро аз либосҳои бегона пӯшиданда, яъне ки инҳоро муаррифӣ кардан, хубтар аз савримени кардан онҳоро пӯшанд, хубтар нест? бахда чӣ бояд тоқӣ напӯшидӣ, ҷома напӯшидӣ, духтароро маҷбур мекунӣ пӯшад? духтаро аки маҷбур намекунам. аз худат сар кун охи. тоқӣ пӯш, бо чӣ буд? милли чапон пӯш. чилаи тобистон. манам худама современный вай мекунам, на современный, лекин современный. аз рӯи чӣ шумо худтона современӣ тасаввур кардед? аз рӯи тилло? не. причёска? Не. чӣ напӯшад? Не. да, акунда фикри одамо ҳам хел мешавад. ҳозир шумо як нигоҳ кардед, худтона гуфтед ки ман худо савримени. ҳаст ки одамо ки ба сатру ба вай ваюем современный, ин фикри одамо мумкинам хе современный мешавад. Современи одама кира гуфта мешавад? саволи қин. Саволи қин. Человек, который здраво мыслит, поведение его, по поведению можно понять, как он себя ведет вообще в обществе. Вот сейчас, вот вокруг нас почти 20 больше человек. Можно ли сказать кого-нибудь, они современные? По внешнему виду так не скажешь. Не скажешь? Значит, современная или нет? Наверное. Я не о себе. Я поняла, что обо мне. Может быть.
آدمی هست سر فرما رو نگاه میکنه، آدمی هست که خاراکتری آدم رو نگاه میکنه، مثلا آدمی هست که ای راگردی و هر چیزی آدم نگاه میکنه. با خدا در کدامش داخل میشنی؟ ما کجا هر کس خود چه با خود دادن نمیتونه. یه خیلی با خود ساوریمنی هستی یا نه؟ نه، اون پرسه میکنه. چی با؟ شما میگن بچه قشلاق پرسه میکنه. ما هم بچه قشلاق هم اخی. فهمیدم ما پرسه میکنم. پرستوی چی گفتنی گفت؟ پرستوی مقصد آدم خوبسور چیست؟ این تعریف شد که خودت خوبسوره اما پولدار زمانیه. کی پولدار زمانویه؟ شما اولی در زمانوی خوش میشه یا نه پولدار هستی یا نه؟ پیشدم اورما پول پیرو میلیونر پیشدم عمر گذشت جنگ خطی همش گذشت. جنگ خطی؟ значи همون دوره شما رازبور چی بوده؟ افسر بودم. افسر. شما اون زمانوی هستید یا نه؟ نه. یعنی بی پول هستید شما؟ حاضر من پول داشته باشم از زمانوی ها؟ حاضر من برای شما پول کنم شما زمانوی میشوید؟ هیچ. یه آدمی صحبت نکنی نمیتونی بفهمی که پیشرفت است یا نه. لباس که نشون دهنده پیشرفت نیست. همه چیز توی مغز آدمه، توی تربیت آدمه. به لباس پوشیدن خیلی ربطی نداره. کوتاه درباره تاجیکستان چی گفتنی؟ فقط بیتر. زیبا، دوستان مهمان نواز و شهر زیبا. گروهی که ما رو همراهی کردن واقعا مهمان نواز بودن و خیلی مهربون بودن. کدوم خوراک بیشتر به شما پسند اومد تاجیکی؟ یه آش تاجیکی داشتی شبیه غذای ما ایرانی ها بود ولی خیلی گوشت میخورید. شما چی؟ کلوچه های خوبی خوشمزه. نان. در شما نان میگه؟ بله. ولی در فضای مجازی تاجیکی امروز کلمه زمانوی و سوریمنی به معنای عامیانه آن بیشتر استفاده می شد و فکر میکنن که کسی یک دامنی کوتاه داشت و یک موی دراز داشت و یک نغمه و یک لهجه خاص داشت و به کسی در کیم کجا در شرق و غرب تقلید کرد او شخص زمانوی. ولی زمانوی به معنای مثبتش این نیست. زمانوی هم خیلی که گفتیم به نظر من کسی که آگاه تر است او زمانوی تر است، زیرا زمان ما زمان آگاهی است. کسی با سوادتر است او زمانوی تر است، چون که زمان ما زمان سواد است. کسی با علم و تکنولوژی معاصر مسلح تر است و صاحب تر است او معاصر تر است، یا کسی که از روندهای جهانی معاصر آگاه تر است او معاصر تر است، او زمانوی تر است. زیرا زمان ما زمانی است که علم، تکنولوژی، دانش او رو اداره میکند و کسی صاحب این هاست او زمانوی تر است. و اون کسای زیر فرهنگ میگن در غرب، زیر فرهنگ هایی که یک شکلی موی و روی و لب و لنج و دامن و پای و دست اسلام میکنن و زمانوی حساب میشن، او یک حاشیه جامعه بشر از جامعه بشر در نبض خود روان است. سودا امروز زور شده از خرسان؟ ما هم آقا خرسان سامبوسه ها یعنی چی هست؟ تنوری؟ تنوری هست، بله، گوسفندی، گوی هست. برای ما چند تا توفه میکنی؟ برای شما از یه پرسیم کنم. از کی بپرسی؟ رئیس ما پرسیم کنم. از چی میگه رئیس تو من؟ بپرسیم که کارمندان تلویزیون اومده مقصد توفه کنیم اجازتی هم؟ همین تو شما زمانوی هستی؟ من؟ نه خیلی زمانوی هست. برای چی نه؟ BMW خطی دازور BMW 2010 یا خیلی. BMW یا BMW شما BMW دور زمانوی صبح نمیشود؟ برای چی؟ سالش کنه خب سالش کنه گفته نمیشوی تهش شوخی میکنه قراری کن. در همینجا برنامه به انجام میرسد. هر برنامه ما نقطه هم باشد میخوایم به شما چیزی را بفهمانیم. بین مردم مصاحبه میگیریم، از متخصصا بحث ها میشود، چون از این سیاه از سفید جدا میشود و شما هر برنامه تماشا میکنید عیبجویی نکنید.
عاقلانه رفتار کنید. خوبش رو به خود بگیرید، ناخوبش رو پس سر کنید. خدا نگهبان شما تا برنامه‌های دیگر.